салом дӯстон, инак 5 хабари муҳими ҷаҳони технология аз ҳафтаи гузашта. аз тафсилоти аввал дар бораи Xiaomi Mi Band 6 то зарядники бетамос ва ноқили Xiaomi. Зангои лалчаро занед то бехабар намонед. рафтем. инсайдерҳо хусусияти асосии Xiaomi Mi Band 6ро ошкор карданд. дар интернет дар бораи дастбанди нави Xiaomi Mi Band 6 тафсилоти зиёде пайдо шуд, ки эълони он имсол дар назар аст. пешгӯиҳо дар бораи мушаххасот ва функсияҳои дар зиминҳои зеб аз ҷониби Huami, ки маълум аст, аз ин трекер кушода шуданд. менависанд, ки Mi Band 6 дорои ду версия бо рақамҳои XMSH15HM ва 16HM, инчунин бо ва бе NFC мебошад. дастбон метавонад тамоми хусусиятҳои модели қаблиро пешниҳод кунад, аммо он чанд фарқе ки дорад, ки байни онҳо дастгирӣ барои ёрдамчии овози Alexa ба монанди Amazfit Band 5, санҷандаи кислород, оксиген, кран калонтар, қобилияти гузоштани зангола ё худ будилник аз дастбона, инчунин менюи аниматсионӣ ва албатта дигару дигар. дастбони интеллектуали Xiaomi Mi Band 6 бояд фасли баҳор ё тобистон муаррифӣ карда шавад. Apple iOS 14.4-ро муаррифӣ намуд. он чӣ навгонӣ дорад? рӯзи 26 январ Apple оператсиони системаи iOS 14.4-ро барояд. дар ин навсозӣ таҳлилгарон хатогиҳоро ислоҳ карданд, ки дар намудҳои қаблӣ вомехӯрд. iOS 14.4 аллакай барои ҳамаи корбарон дастрас аст. барои зеркаши он танзимоти системаро кушоед, ба бахши основнӣ гузаред ва обновление PO-ро интихоб кунед. Telegram интиқоли таърихи мукотиботро аз WhatsApp омӯхтааст. таҳлилгарони Telegram навсози 7.4-ро бароварданд, ки бо он интиқоли таърихи суҳбати шумо аз WhatsApp, Line ё Kakao Talk имконпазир аст. муфассал дар бахши қаблии мо. Xiaomi як пуркунанда ё худ зарядники нави бетамос ё худ безконтактиро муаррифӣ кард. Xiaomi Mi Air Charge Now-ро муаррифӣ кард, ки қодир аст гадҷетҳоро дар ягон ҷои утоқ бидуни сим пур кунанд. яъне баробари ворид шудан ба ҳуҷра телефони мобили шумо ба таври худкор барқгирӣ мекунад. иқтидори чунин заряд ҳанӯз кам ва ҳамагӣ 5 ваттро дар бар мегирад. аммо Mi Air Charge метавонад якбора якчанд дастгоҳҳоро тавассути ҳаво бидуни коҳиши барқ пур кунад. дар айни замон ҳеҷ гуна монеаҳои ҷисмонӣ ба сатҳи сигнал таъсир нахоҳанд кард. тахмин меравад, ки Mi Air Charge на танҳо смартфон, балки соатҳои интеллектуалӣ, наушник, баландгӯякҳо, дастбонаҳои фитнесӣ ва дигар дастгоҳҳоро низ заряд медиҳад. коршиносон смартфонҳоеро муаррифӣ намуданд, ки онҳоро баъди истифода бо кадом нарх фурӯхтан мумкин аст, чун маълум мешавад на ҳама таҷҳизот ба андозаи баробар фоидаовар фурӯхта мешавад. хадамоти Bank My Cell, ки ба фурӯши смартфонҳо ва планшетҳои истифодашуда тааллуқ дорад, таҳлилҳои муфассалро барои фурӯши 310 модели маъмултарини смартфонҳо барои соли 2020 нашр кард. диққати асосӣ ба сурати арзон карда шуд, ки дастгоҳи алоҳида ва смартфонҳои истеҳсолкунанда мушаххас арзон шуданд. яъне смартфонҳои Android дар бозори дуюмдараҷа нисбат ба iPhone хеле нархшон арзон мешавад. яъне агар шумо смартфони Android-и худро фурӯхтанӣ шавед, албатта истифода бурдашударо, назар ба iPhone шумо онро хеле арзон мефурӯшед ва нархи онҳо давоми як сол назар ба смартфонҳои iPhone 16.7% паст мебошанд. смартфонҳои содда бошанд то 34% арзон мешаванд. барои мисол, агар шумо смартфон Android-ро то $350 харидорӣ намуда будед, баъди як сол онро метавонед танҳо ба нархи то $200
فروخته باشید. این بودند خبرهای جالب هفته گذشته از عالم خیتک. ما رو پیگیری نمایید. برای کار دوستان.